салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх TG. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх TG. Ман админи ҳамин канали Нарх TG ҳастам. Аз шумо узр пурсида 1-2 минут вақтона мегирем. Дина мо як видео баровардан будем 17 сентябр 2024 электроскутеро. Ҳамун видеода як хатои мо рафта дар ҷои як рақамда дигар рақама мондем, 988 989 мондем. баъд дигар кас рафта соҳиби рақам аз ёвон буда жалби қатъи баромадан мо ай ҳамун одам узр мепурсем ва динанги видеора удалит када айна ин видеора такроран мемонем, номерошона ислоҳ када такроран мемонем. Аз шумо дӯстони азиз хатоги ҳар як инсонда мешавад. Бисёр хатоги харидоро бисёриш мада занг мезана иҷада нависагим барои реклама, номери хидмат барои реклама мондагим, номери фурӯшанда иҷада номери фурӯшанда. баъд бисёрш занг мезана, рӯзишта ҳамун 5-6 кас занг мезанаду мепурсанд ака дарвоза ҳаст ё скутер ҳаст, ягон чи ҳаст, ҳамин видеода нигоҳ карда занг мезанад. Ман мегум ин рақам барои реклама, хидм блогерам ин рақам барои реклама мондагим, иҷа номери фурӯшанда ҳай. ҳамудаям ҳам хеле хатогӣ мешавад. аз шумо як хоҳиш, як илтимоси дигар ҳаст. 96% одам без подписка, бе обуна тамошо мекунанд. Дӯстони азиз, аз шумо ҳеч намеравад, фақат ҳамун тугмаи сирха зер мекунед, обуна мешуду, баъдан тамоша кардан мегиред. мо барои ҳамун ҳаракат мекунем, подписчикмон зиёд шавад, просмотрмон зиёд шавад гуфта ҳаракат мекунем. дастгири шумо ҳамин видеора лайк мемонин, обуна мешин, комментария мепартоин, комментария менависин. мо ҳаракат мекунем ҳамун нархҳои душанбеда, ҳамун нархҳои тоҷикистонда будагиша ҳаракат мекунем, нархнавора мебарорем канали мо Нарх TG. дар канали мо ҳама вақт охиришда гап мезанем, шиёри мо ҳаста аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк дӯстони азиз, ҳамун қатъи дастгирӣ мекунем. мо сар кардем ҳамин видеоро, я дастгиретон қатъи рафтем. иншааллоҳ ҳо акса рафтесай кадом моделиро мегира, кадоми заказ мекунад, як каска подарка. ин ҳамин модели навай ҳозир ина табло дора, таблода зарядча, волтча, парковка ҳама тарафа нишон медиҳад. марҳамат, ина баллоно ҳам дорем, баллоно барои мошин, айми тико саркалагӣ то дуланора ҳаста. ина самокатҳои электронияй, ина иҷа гирон мешавам, иҷа ки нести хемагирӣ медиҳам. нигоҳ кунед, ай тараф таксиёи клуба автоцентр, инам ки рост миёӣ, ин тараф шассе морга, ку морги шассе автозапчасту, ин ай тараф телефонбозори куна буд, ина маҳкама, баъд инами заборам ки мегзари, ина мағозаи мо ака, инам ки миёӣ медрӯй, иншааллоҳ ки нархҳои беҳтарина, дастрас ай, качестваш айрон миллион ай, марҳамат кунед. салому алайкум ака. ва алайкум ассалом, ина марҳамат кунед, ина моделҳои нав омадагианд, ё шози таблошда ҳам заряд чанд қа мондагиша нишон метавад, ина пештар биё ая модел ҳамира нишон мутам биё, ина нигоҳ кардам, ин ҳамин модели навай ҳозир ина табло дора, таблода зарядча, волтча, парковка ҳама тарафа нишон метавад, айрӯи чанд рафтанашам нишон метавад. скоростиш 45 ай, 5 аккумулятор дора, 60 ва 20 ай, иҷа бо ба кабинка дора ба монанди ина ё, иҷада амортизатсия дора. бемалол 2 нафар мешинанд, то 150-180 килограмм мевардорад. сифатиш беҳтарин, нархиш 4000 сомон ай. агар ки то 1 октябр каси фармоиш метавад, бо як каска подарка дорад. иншааллоҳ ҳо акса рафтесай кадом моделиро мегира, кадоми заказ мекунад, як каска подарка. ина бо инаи моделош арзонтарош, инаи моделҳо ай, ин 3000 сомон ака. фарқияти асосии ҳамин борои мо мотор ва ҳамин аккумулятор мебошад ки аккумулятор сифатошон нағзай ва моторошон ин 350 ватт ай. ин ай модели гуфтагимон ин 500 ватта буд, камтар мошинистиш бахваттар ай. ана ин моделам мешавад ки мақсад ҳам зарядша нишон метавад, ин 48 ба 20 ай ампериш. не ин айрӯи 37-35 ам хи меравад, скорости баландаш. ин барои мактабачо асосан сабуктар ай, 4 аккумулятор дорад. ва ина мерем даш, ин ай модель калонтар, бақваттар. ина нигоҳ карда.
این واکومی های ترمزش ترمزه و تروساکی بودن انا این واکوم های جدا جیت داره هم پیش هم خفو اینا نگاه که اینجا اکرانش چی خشونی نشون میده روی چند رفتن نشون میده همه طرفا روزمایش هم نشون میده روی چند روی 45 سه سکورس داره اینا زیادتش نشون میده بعد یا باید خوبی دیگه دارن که چیپ داره میشه چیپ خطی زدیدش کنه خیلی میمونیش уже заводить чиягар бе калид ҳай мекунӣ мера ана мерем далчи ям 5 аккумулятор дора нархи ҳонами қаторда акина миёна бо ёш дига модел ҳозир акна нигоҳ кун и 5000 сомона аваринка дора поворотник дора ҳама чи дора ба иҷа дуга барои ҳам бақватиша ҳам защита яке агар биғалта мақсад и намешкана корпус ана бо биё иҷа шабинака ба монанди велик дорем размери 20 балонуш 5 аккумулятор дора 60 волта 20 ампера иам ба монанди ҳамун таблош ҳама ҷоиш нишон мета айрӯи чанд рафтанша 3 скорост дора аккумулятор чанд қа заряд дора ҳамаша нишон мета примерно запас ходаш 50-60 километр ина иш пул дора пул қатиам заводид меша ду бормеҷики баъд ина ҷаш ранги светомузика гирён шуда места таблода ҳама чизоша нишон мета ана ин моделиш боша як таш вакуумния тормозиш пешиш қафош трос қатия фали дани бринжни дора 5 аккумулятор дора нархиш 4800 сомона мегзарем ба ина инамуд ин моделои наве ки омадан уже дискошон фарқ мекунад ин дискои калон дора диди тармазной ина иҷа калотки дора тормозош вакуумния ин ами дрини шланг-хати мегзара жидкост беҳтарин варианта и барои асосан ҷои қишлоқида ҷои пасти баландӣ дора ку спуску падём ё мебуроянд мераванд ака бе ягон мушкиле пул қати меҷи ки заводид мешавад айрӯи чанд рафтана нишон метад мотори уже 800 ватта уже бахваттара вақте ки падёмда биромаданда свободна мебуроянд мераванд ин ай модели ки ҳозир нишон додем ё барои падёма намешавад ё фақат раи ростда барои масҷид меравам я масалан мусофирда мегирӣ мешавад ана ин моделои калон ака ё уже тормозошон вакуумия ҷои шиштанаш кушода иҷада багаж дора бо дополнительни дуга дора гирд ба гирд ина диди омадаги оҳан иҷа ҷои одами қафо мешина пурчаша мемона иҷа бояд багажи дига дора ҳозир кушода нишон метем шумо бародаро бифаҳманд ина нигоҳ ки дриншака иҷа як тарбуз як харбуз меринҷа иҷа автомат дора полни отключат мекунӣ бифора ина багажшам калид хативӣ мешавад ин зарядмонакша багажаш ягон харид мекунӣ ягон чӣ мекунӣ бемалол меринҷа ҳай чанд ранг дорем ина ранги коричневия серия сиёҳшам аста дастклад ин моделҳо асосан як хела ина ё нархошон ё 5 аккумулятор дора 8000 сомона 8000 сомона тормозошам ҳам хеле калотки хатия зур мехапа качестваш зур фирмаш фирмаи гаров меган ё бренда яка фирминия ана ин модело уже яка ё видиш уже дизайниш дига хела хушрутара фикшабин ҳар ранги ҳаму дуга дора багаж дора айрӯи чанд рафтана нишон метад 3 скорост дора парковка мебарем сеюм скорост скоросту шайна иҷа нишон метаҳен агар ман алиш кунам як да мегзара ду да мегзара се да мегзара алиш мешавад иам ҳамун фирмаи гарав мебошад ҳаи серишам аста сиёҳшам аста ду ранг дорем ана иём падём да зур нархиш 8000 сомона 1200 ватта 5 аккумулятор дора бо 6 аккумуляторам дорем ай модело 6 аккумулятора 80-90 мегардад запас ходиш ин модело боша 60-70 запас ходиш ин ай модело айму фирмаи гаравайва лекин нархи шакаҷон 7500 1200 ватта нисбат ба ин нишон додагиёмо камтарак ҳаҷмиш майдатара ҳамун фирма ҳамун чиза сифатиш беҳтарина иём нашуд кутали падём любой ҷура мебуроянд ана запас ходшон
примерно 60-70 километр свободно мегардад. Рай рыж боша 80 километр мегардад. Рай безебда амун 60-70 мегардад. Баъд дорем ин намуду. Иё ака ранги велика ина педал дора. Педал дора, аккумуляториш съёмная мешавад ки сниматиш кини агар сексияда хувайда ё сексияда зилая кини инҷа ҳуй мешава. Хевиш мекини, мегири хонада заряд мемеш. Ана агар ки зарядиш тамом шид, ба монанди велик ҳай мекини мера. Ё ака 3,5 сомон а. Бо айҷа қад мешава, рулиш қад мешава, багажи мошина меонҷа. Baş kalmış. И ҳар ҷага просто сидениш баланд кардага. О и рулошонам сиденишам баланд мешава. Айҷа регулировка дора. Не сабатора мешава ки снимат кини агар дар кор набоша. Ё снимат мешава. Ки часпак дора, часпак ҳам мегири. Мекини снимат мешава. Ана ки барои рула баланд кардан. Видиш? Қадар баланд мешава. Барои чени ҳамиши ҳар шаҳр аз мена ин инҷа амортизатсия дорад. ё айрӯи си мерава 3,5 сомона бо скидка дорад. не самокатои электрония ин инҷа гирон мешава меҷики мести. айрӯи чанд ҳафтана нишон мета ё примерно си мерава скорости баландиш. сигнал дорад, тормоз дорад, дасташ қад мешава инҷа. Мешава ки мақсад барои ягон ҷо рафтан дар мошин бориш кунӣ. Ки қад мешава. Хемегири мера. Сабу кака. Баъд бо амира камер нишаста ин амудиш без камера шкоф намешава. Камер нишам иншаалло ки дорем. Оз иҷа неста даст клада. Каси я дар кор шуди автоматик. ина каско бародаро, каси то 1 октябр заказ мекунад, сафед дорем, сиё дорем. Каси заказ мекунад, якта туҳфа карда мешавад. Цветша хитон вибор мекунем. Барои шамола, барои чашма беҳтарин айна. Меши маҳкам мекунӣ. Мезани мегарди ранг танкист. ин модел бародаро барои калонсоло, барои инвалидо беҳтарин чиза. Як ҷо мерава, мачин мерава, я бузургча мерава. Мешина мерава. Ина нигоҳ кунем бародар. Инҷа ҷои наберара шинондан дора. Ина хеле ҳуй мешава, инҷара меқапа мешина наберача. Бо ҷамъ мешава, ду фурат ҷамъш мекунем. Ана инҷа я ҷои я одами дига и ҷамъ мешава. Нехе. Ина диди маҳкам мешава. Таш багажа. Ана ира мешава ки пеш кунем. Сидени асоси ай пара я чӣ дора меҷикиш ка пеш мешава. Бо фурат қафо мекунем. И қафода багаж дора. Кали қати ҳуй мешава. ана нашод тормозош. Я тормоз поча надорад. Каси мақсад почаш кор мекунад, сафар поча қати метавонад. Каси почаш кор намекунад, мешавад даст қати. Ду тормоз дар даст дорад. Иҷада поворотник, айрӯи чанд рафтана нишон метавад. Зарядиш чанд камондагиша нишон метавад. Ана сигнал дорад, парковка дорад. Беҳтарин качествай, нархиш 7,5 ай. Марҳамат. Ина бародаро. Ина ин намудуш то 3 одами калона мебардора. Иҷа 2 кас мешина, иҷа 1 кас мешина. Таи багажа, и ҳуй мешава багажа. Ана иҷа акаҷон и амрам ба монанди ҳамун модель мон 3 та тормоз дора, 2 та даста, 1 та поча дора. Сигнализатсия дора. Пулта вақти маҳкам карда 1 кас расид, сигнализатсияш кор мекунад. Ба кабинка ҳама тарафа качествошон нағза яка. Бурда каси заказ мекунад, бурда хидмон нишон метаҳем, мусафирам мефаҳмонем чӣ ки ҳай карда накун, чӣ ки заряд монда накун. ҳама чизоша 100% мефаҳмонем, дар дастиш месупорем, иншаалло ҳама беҳтарин мешавад. Марҳамат, ина балоно ҳам дорем, балоно барои мошин, ҳами тико саркалагӣ то дуланоро ҳаста. Муроҷиат кунед, размери 15, 16, 17, 20 любой размер аста. Тамоми ноҳияҳо роӣ мекунем, чанд балони дар корай. Марҳамат, муроҷиат кунед. Нархошам нархҳои дастраса иншаалло. Ва сифатиш беҳтарин аст. Фирмаи Rodex, ин фирмае аст ки технологияш американская. Хитои производства хитоя, технологияи американски хати мебурам, беҳтарин балоно аст. Ду намуд фирма дорем, я тайрияш веслака, асосан таксио медонанд, таксио мезананд, мягкӣ мерава мошин. Муроҷиат кунем бародаро, дар хизмат. Ин балонора нигоҳ кунем бародаро, гилош чӣ хушбӯ. 2024 соли барориш, мягкӣ яъне нигоҳ, даст қати меҷихӣ.
маълумаи худаш. Фирмаи Веслакай. Ин размери 1485 74. Каси дар кураи размеру ҳамаш ҳастай 15 16. На. Я бо я шамишоте. Ина балонои калонака. Любой размериш ҳаст. Марҳамат бародаро. Мағозаи мо қарор дорад дар автоцентр шаҳри Душанбе. Телефонбозори Кӯҳна. Касе агар медонад телефонбозори Кӯҳнаро ҷои моро иншоалло ёфтанаш осонай. Ана морги 63. Рӯ пари морги 63 рақамо 989 04 66 64 ва 989 00 66 22. Марҳамат муроҷиат кинед. WhatsApp 24 соат кор мекунад. Бародаро нигоҳ кунед. Ай тараф таксиёи клуби автоцентр. Нам ки рост миёӣ, ин тараф шассе моргай, ку морги шассе автозапчасту. Ин ай тараф телефонбозори Кӯҳна буд, ина маҳкамай. Баъд инами заборам ки мегзари, ина мағозаи мо акам. Нам ки миёӣ медрӯй, иншаалло ки нархои беҳтарина дастрасай, качестваш айрон миллиона. Марҳамат кунед. Саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.